مرحمت. ана касали хӯряке аз касалиҳои сироятӣ аз ҳайвоноти ваҳшӣ, аз сагу гурба, аз каламушҳо ба одам гузаштанаш мумкин аст. ана ин касалиро ана асри 18 учёни бабеши негра касали ҷанголӣ номида буд. Дар шаҳри Новосибирский Федератсияи Россия ана вай пайдо шудагӣ буд. ана ҳозир аз ду намуд мешавад ин касал. ана касали яке буйная, яъне ки ана беқарор, ана тихая, яке ором ду намуд мешавад касал. ана касал ба воситаи газидан ана оби даҳан аз ҳайвон ба одам гузаштанаш мумкин, аз дигар ҳайвон ба дигар ҳайвон гузаштанаш мумкин аст. ана ина барои пешгирӣ кардан ана нишонаҳои клиникиш ҳам ду намуд гуфтум. пешин беқарорӣ мекунад, ваш оромона хоб мекунад. ана боз дар инҷа ана гуфтан мешавад ки роҳҳои пешгирии ин ана ваксина, антирабический ваксина аст. ана онро як сол як марта пешгирӣ мекунем. сагои хонагирани ана дар гӯшан илоҷ шароитш боша, ҳайвонотани дар куҷое ки ҳамин ачак будагият бояд ки оҷра кунем. И ана мавсими баҳори тирамоҳӣ мешавад, авҷ мегирад бисёртар. нишонаш аён мешавад? нишонаш ана ҳолати касали ана ё ки то танҳо духтуро муайян ка метавонанд ё ки ҳамо соҳибони мисол аҳолӣ маҳаллӣ ҳам метавонанд муайян ка ё наметавонанд? не ира ҳамин мутахассисон идораи бехатариёти кори таъминoti бехатариёти қаворин ина нишонаҳои клиникии ин ана ҳамо буйная гуфтем ку беқарориш ҳамонаш ана сир мекунад, мисол гов боша, саг боша, нақадӣ намекунад, бетоқатӣ мекунад, фақат додвой мекунад. ана паралич чиш қиртақш мешавад, ягон чи хӯрдан наметавонад, замина пошта кашидан, ана нақадӣ намекунад, любой чизе ки пешу бурмад. ана ҳамин ҳолати нишонаҳои клиникиш аст. ана ина баъди ана вай говай сагай калаша мебарем лабораторияи вилоятиба ҳамҷа санҷида меброяд. бошам мегӯяд ки вирус бешинст. ин ҳолата ана як хел нишонаҳое ҳастанд ки мисол дигар касалиҳои дар нишонаҳои ҳамида монандӣ дорад ки мисол ана ҳазорхуна полни при ана ба температура баланд шудан ки дорони гов сахт мешавад ё ки ягон симай сӯзанай чӣ мекунад, дард мекапаш, банда ягон чи ҳаста, ҳамон ҳолата ана нишонаҳош вай мекунад, монандӣ дорад. барои ҳамин мо лаборатория бурда калаям говай сагай месанҷем, онҷа муайян карда медам. баъд вай карантина эълон мекунем. температура укол мекунем при бешенства боша, агар ҷои холӣ бошад температура ҳам ҷои шидагиро укол мекунем. ин ҳамин тавассути шамол чӣ сабаб оқати ая чорва ба дига мегзарад? ай чорва ба чорва ё чорва ба одам фақат оби даҳан қатӣ мегзарад? оби даҳан газиданда мисол ё ки ягон нохунш қатӣ хуншор карданда сага ё ки мегазад, ҳамин ҳолата ҳатман ана одамоне ки ҳамин воқеа шидагиа ана пунктгоҳи тиббӣ рӯя кардан дар кор. ба одамам таъсириш чӣ аст? хавфнок касали тавбанашаванда аст. ана барои аввал сагои дайдура вай кардан нобуд кардан дар кор. ана сагои хонагира ҳамаша ваксинатсия кардан дар кор, паспорт додан дар кор. ин барои пешгирӣ аст. бехатари одамо мешавад. мисол аҷоиб сагои ҳар як инсон бояд сагша ҳатман бия қайда мегирад? ҳатман ҳам дар қайд мегирад, ҳам ваксинатсия мекунад. методи чиқирӣ кандан
برای уничтожить کردنش 2 متر بعد انا алов میزنی تای خوکش میکنی اگه اون محلول کیمیایی خیلی ادراباتکش میکنی فرمالین خونه شدگیری هم ساده گوه یک جوی دوایش کردی مرده تای خوکش کردی soyboy chorora chi هیچی پر دیزینفکسیون میکنی اوغل پوغلش و همش ne amu aholi am khonai ki اول کنتاکتی روشه پونگوی تیبی روی میکنیم برای پوغلش میگرفتن سالی خوری اگر معاین کرده شد کراتین آن وای کردن میشود 60 روز ilk chi meknda davra kanti chi boyad kanam گرد اطروفشه رفت و اومد کانت وای نمیشود همیشه atrofi amu ogil گوگ khona رو آوردن گوگ رو آوردن اما خونه همونجا اشتودگی داره میشه amu hamu havli اما حولی havli amu soy khona o toqa chorora borid kadan dar mumkin est yoki نه میداره نه میبروه این کرانتین امیره میدن soybo sham نه مول faqat mol آه.